ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворам ки ҳамагӣ сиҳату саломат ҳастед. Имрӯз 8 декабр аст ва имрӯз рӯзи истироҳатӣ. Субҳона омода мекунам ва бо шумоён суҳбат мекунем. Дар бораи ана ҳамин баргҳои гулҳо мехостам барои шумо нақл кунам. Чӣ хеле ки дидагӣ будед, баргҳояш зард шудагӣ буд ва ман аз фикс прайс як намуд средства харидорӣ кардам ва гулҳоро анамихел решаҳояшро бо ана ҳамон средства обработка кардам. 10-12 рӯз пеш обработка кардагӣ будам. Чӣ хеле ки мебинед баргҳояш тоза шудааст. Ва акнун каша тайёр мекунем духтаро. Кашаи мо кашаи пшеничный мешавад, яъне ки гандуми майда кардагӣ. Аз ана ҳамин каша тайёр мекунем. Барои ин ба мо 1 стакан ана ҳамин гандуми майда кардагӣ лозим аст. Мешоем тоза ва баъдан дар дохили об тақрибан 30 дақиқа меҷӯшонем ва баъдан шир илова мекунем. Кашаи беҳад фоидаовар мешавад. Гандуми майда кардагӣ бо клетчатка ва минералҳо бой аст. Барои кӯдакҳо ҳам фоидаовар аст. Шумо низ тайёр кунед бо ана ҳамин рецепт. Ва акнун бонувони азиз, мехостам оиди кор дар ширкати атомӣ бо шумо суҳбат кунам. Чӣ хеле ки медонед, ман дар ширкати атомӣ кор ва фаъолият карда истодаам. тӯли 6 моҳ аст. айни замон дар ранги мастер продаж қарор дорам ва дар командаи ман духтарои зиёд бо ман ҳамкорӣ мекунанд. духтарои зиёд аз дигар ширкатҳо таваҷҷӯҳ карда дар ширкати атомӣ муваффақ шудагӣ ҳастанд. яке аз онҳо бонуи зебо, бонуи боғайрату ҷасуру диловар мухтасар ном дар ширкати атомӣ муваффақ шуданд. Аз ширкати фаберлик омаданд ва мехостам дар назди шумо мухтасарро табрикот гӯям. хоҳари азиз, шумо беҳтарини беҳтаринҳо ҳастед. дар ҳақиқат ҳаракати зиёд доред, ғайрати зиёд доред ва ман боварии комил дорам ки дар рӯзҳои наздик бо ҳамин суръати тез шумо званияи бриллиантиро ба даст мебиёред. جان مادرم هستی غنیمت در برم. جان مادرم هستی غنیمت در برم. инҷо бошад тамошобинони азиз, настинкаи ман хлеб омода карда истодааст ва барои шумо тасмим гирифтем ки навор кунем рецепташро. инҷо бошад духтаро ҳамроҳи рустам ва модарам ба аптовои база рафта истодаем барои харидорӣ кардани продукта ва баъдан аз он ҷо баромада гов хариданӣ меравем. мо ҳар зимистон гов мехарем. якто гов, якто гӯсфанд мекушем ва барои зимистон тайёр мекунем. барои он ки мешавад ки ҳамин хел ҳавоҳои хунуки барфҳои сахт меборад, аз хона баромадан намешавад. ба ҳамин хотир мо запас мекунем гӯштро. ана инҷа баъза омадем духтаро, баъзи аптовӣ продуктовӣ. ҳозир дарунам барои шумо навор мекунам.
ананасы, кольца. Сейчас нормально. Да. Особенно таким любителям яиц. Карламанское молоко, халяль. Давай, встал. Докторо декчаҳои кукмара беҳад нархи дастраскати. Полотенцевые магазины у нас. У нас энергетик докторов беҳад арзон. Капсулы для стирки 730 рублей. Сарма 2-литровый для белого и цветного. Зели докторов 148 рублей. духтаро ина булочкаҳо ҳам омода шуд. Ина бинед чӣ хел сабукак мешавад. Беҳад хамираш нағз. инҷо бошад соҷида ҳамроҳи Амина меҳмонӣ омадагӣ буд. Аминаи мо 2 рӯз пас 2 моҳа мешавад. инҷо соҷида суши барои фарзандо омода карда истодааст. Ман бошам гӯштро переборка кардам. ба пуррагӣ 180 кило гӯшт кард, гове ки мо харидорӣ кардем. Ва барои фарш алоҳида, барои шӯрбо алоҳида хулоса сортировка кардам.
Это ловью просто. Не смейся. Няня, ты скушать не будешь. Не смеешься. Голубчик, пошли, чем хватило. А ничего страшного будет. Сыры не значит. О, эй. Пожарь на них? Да. А почему сигма? Сигма это такой Так, человек. надо тогда поменьше Это- делать. У На все. Посмотри, какая горячая. Это что, снимать? Я снимаю. Вот ты снимаешь. Ну, толкайся, Хасан. Как снимаешь, подожди. На паузу? Да. Свезите. Две штучки, да? Хм? Две, три. барои мо бошад қурутоб омода кард соҷида, барои кӯдако бошад суши. Руслан, что можно ловить? Все, можно ловить, Саша. Ничего вкуснее. Видишь? Спасибо. инҷо бошад гова куштем духтаро 180 кило гӯшт кард, чихеле ки гуфтам, ва акнун ман ҳамаша переборка мекунам. Барои лахм алоҳида, барои шӯрбо алоҳида мекунам, намак мекунам ва фарш тайёр мекунам. хулоса то дера духтаро ман ҳамин хел гӯшти переборка кардам ва пагоҳ роҳ ба сӯи Москва мегирем. пагоҳ насиб бошад ба Москва меравем, ба Академияи успехаи ширкати атомӣ. соҷидаи хонава мондам ҳамроҳи кӯдако ва худам ба Москва меравам. то наворҳои оянда худо нигаҳбони мову шумо бошад. онҳое ки бо ман ҳамкорӣ карданиянд, марҳамат, ба ватсапи ман нависед.